салом дӯстон, дар Италия бесару сомониҳо дида мешавад. Қаблан дастаи Ювентус ба далели сохтакорӣ ҷазои сахт гирифт ва аз 15 хол маҳрум гардид. Акнун навбати Наполи аст. Гуфта мешавад пешсафи серия А ҳангоми трансфери беҳтарин нишонзани худ Осимхен коре кардааст ки ин метавонад дарди сараш гардад. Гап сари ин ки неаполитянҳо дар муомилоти Осимхен 4 бозингари бетаҷрибаро истифода бурдааст ва ҳамаи онҳо муваффақ нашудаанд. Ана ҳаминро дастаи Лил баҳона карда Наполиро ба суд доданӣ аст. Дар ин сурат аз дастаи Италия 10 имтиёз гирифта мешавад ва тасаввур кунед ки ин дар мавсими барои чемпионӣ мубориза бурдани Наполи. Даҳшат! Бо ин хабари на он қадар хуш мо ба видеои имрӯза оғоз мекунем. Лайки пурбоҳои худро гузоред, мо сар мекунем. Дӯстон, бозиҳои топ чемпионатҳо ва ҷои мамлакатҳо дар ҷӯшу хуруш аст ва моро боз рақобатҳои ҷолиб интизор мебошад. Барселона қувваи худро бо Реал Сосидад месанҷад. Дар дербии мадридӣ барои баромадан ба полуфинал Реал Мадрид бо Атлетико Мадрид вомехӯрад. Дастон метавонанд боз як Эл Классикои дигар ба мухлисон туҳфа намоянд. Тамошои бозиҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Реал Мадрид дар бозори трансферӣ барои Ҷуд Беллингем муборизаи беамон бурда истодааст. Аз он тараф лашкари клубҳои англис истодааст. Ҳар яке аз ин дастҳо ба Ҷуд пешниҳодҳои худро карда истодаанд. Боруссия Дормунд арзонтар аз 150 миллион Беллингемро намефурӯшад. Мадридиҳо бошанд намехоҳанд ки ин миқдор маблағи бузургро сарф кунанд. Онҳо омода ҳастанд ки ба Боруссия Дормунд 100 миллион пешниҳод кунанд. Аммо чун дормундиҳо камтар аз 150 миллион ҳеҷ касро писанд накарда истодаанд, Реал Мадрид вариантҳои дигари ҷалб кардани Ҷудро ҷустуҷӯ дорад. Яке аз роҳҳои овардани нимҳиматгари англисро дар сатҳи болоии Реал айни ҳол мавриди баҳс қарор доданд, вале маълум нест ки он истифода мешавад ё ин ки не. Гап сари он меравад ки Реал бояд ба дормундиҳо 100 миллион евро дода ҳамроҳ бо ин миқдор маблағ нимҳиматгари фаронсавӣ Камавингаро ҳом бидиҳанд. Яқинан маълум аст ки Карло Анчелоти ин вариантро хуш намепазирад. ҳарчанд Камавинга аз вақти ками бозӣ дар Реал норӯзиам бошад, ӯ медонад ки ҷузъи нақшаи бузург ва дарозмуддати Реал аст. Барои ҳамин ӯ худро дар сафи мадридиҳо хушбахт эҳсос мекунад. Анчелоти чандин маротиба ишораҳо мекард ки Камавинга фурӯхта намешавад. Гузашта аз ҳамаи ин, ҳарчанд Беллингем бозингари сахтам бошад, находу арзанда аст то 100 миллион барояш диҳанду бо аз Камавинга рӯй гардонанд. Камавинга плюс минус баробар бо Беллингем аст. ӯ аллакай истораи Реал Мадрид мебошад. Рафтан ба Боруссия Дормунд барои бозингари 20 сола ки дорои потенсиали бузург ва шояд баробар бо Беллингем дошта бошад, зарбаи ҷонкое хоҳад буд. Беҳтар мешавад агар Реал худиро бегона накунад. Чунон менамуд ки ҳолати Эвертон баъд аз афтидан ба падвали ҷадвали Премер-лигаи Англия ва аз вазифа баркамол кардани Фрэнк Лемпард бадтар намешуд, вале ин даста аз як чоҳ ба чоҳи чуқуртар рафтод. Дар анҷуман ном футболбози дастаи Виллареалро дар хотир доред. Мавсими гузашта дар ҳайати дастаи кишвари Испания ӯ дар ҳамаи мусобиқаҳо 16 гол зад, вале ин мавсим бозиаш заифтар шуду ӯ дар чемпионати Испания танҳо 1 дақиқа бозӣ кард. Дар ҳамин равзанаи трансферӣ ӯ бояд ба Эвертон мегузашт. аҷоибии кор аз ҳамин оғоз мешавад. Дар анҷуман ба Эвертон омад, аз муоинаи тиббӣ гузашт, барои медиаи даста мусоҳиба дод, акс гирифт. рӯзи душанбе ва ё сешанбе дастаи шаҳри Ливерпул бояд дар бораи гузариши бозингари нидерландӣ расман хабар медод, аммо дар анҷуман ба Лондон гурехта футболбози дастаи Тоттенхем шуд. гуфта мешавад ки ӯ аз бесару сомонии дастаи Эвертон ҳайратзада шуд ва аз даруни ин хаос гурехт. Пеш аз ин ӯ хуб медонист ки ба дастаи 19-уми Англия меравад, аммо ҳамаро аз дохил дида қарорашро дарҳол иваз кард. тибқи маълумотҳо баъд аз муоинаи тиббӣ ӯ бояд ҳуҷҷатҳояшро ба Ассотсиатсияи футболи Англия месупорид, вале дар лаҳзаи охирон аз ин кор даст кашида агенташ бо Тоттенхем дар тамос шуд. Дастаи шаҳри Лондон Данҷумаро қабул кард. ӯ тавассути аренда то охири мавсим дар ин даста бозӣ мекунад. Тоттенхем муаззаф намешавад то ин футболбозро бихарад. шояд вақти они фаро расидааст ки Салоҳ аз Ливерпул равад. Дар чанд рӯзи охир сару садоҳо атрофи фурӯхтани бозингари мисрӣ хеле зиёд шуданд. Гапу чап аст ки Ливерпул нархи Салоҳро ҳам мондаанд. сухан дар бораи 70 миллион меравад. Салоҳ ин мавсим бадтарин мавсимро дар карьераш гузаронида истодааст. сабаби фурӯхтани ӯ ҳам дар ҳамин аст. вале аз тарафи дигар фикр кунем, ин тавр бошад ҳамаи бозингарони Ливерпул бояд фурӯхта шаванд. охир гап на танҳо дар натиҷаҳои заифи Салоҳ меравад, гап дар маҷмӯъ дар система рафта истодааст. қаблан бозингарони
26-28 солаи клуб ҳамаро титу пурра мекарданд. Акнун ки синашон аз 30 боло рафтааст, ба мисли пештар давида наметавонанд. қувва ба мисли солҳои пеш нест. бозингарони нав аз 10 имконияти голзанӣ 11 тояшро хато мекунанд. Нунес фоидааш ба даста мерасад, вале зиёнаш бештар аст. аз ӯ дида зарари Гакпо боз назаррастар аст. ӯ мехоҳад имконияти доштаашро истифода барад ва худро нишон диҳад ва ин ба мушкилиҳои бештар оварда истодааст. Салоҳ бошад метавонад ба ПСЖ равад. яке аз номзадони асосии ин футболбоз маҳз клуби шаҳри Париж меравад. Салоҳ бо президенти ин даста муносибатҳои хуби дӯстона дорад. агар шумо фикр карда бошед ки ҳамаи мушкилиҳои Роналдо тамом шуданд, пас сахт иштибоҳ мекунед. қалубиҳои дастаи Ювентус ба ӯ ва 22 футболбози дигар ҳам рабт доранд. ин 23 нафарро метавонанд ба муддати як моҳ ҷалби салоҳият карда аз футбол берун кунанд. шумо акнун тасаввур кунед ки дастаи Ал-Наср аз як муҷозоти даврони дар Англия сипаракардаи Роналдо халос шуда, акнун баъз ситами замони Италияи ӯ гирифтор мешавад. чанд бозингар аз ин рӯйхат аллакай иштироки худро дар ин қалубиҳо тасдиқ карданд. Деликт ва Дешилио аллакай чати дар WhatsApp будаи худро ба ниҳодҳои махсус пешниҳод карданд. дар ин чатҳо капитани даста Ҷорҷо Келини схемаи ин қалубиҳоро ба ҳамаи бозингарон фаҳмонда махсус қайд кардааст ки ин суҳбатҳоро бояд ба матбуот нагузоранду дар бораашон ғайр аз ин бозингарон ҳеҷ кас хабар наёбад. акнун вақт ки омад, ҳамаш рӯи об баромад. аҷоибии кори ин масъала дар он аст ки ҳамин гап дар мавсими гузашта баромада буд ва суд гуноҳҳоро нисбати дастаи Ювентус бекор кард. имсол ки прокурор аз сари нав хоҳиши бардоштани кори Ювентус ва гирифтани 9 имтиёзи онҳоро кард, суд бе мушкилот ва мамнуият розӣ шуду 15 холро аз Ювентус гирифт. аз нуқтаи назари ҳуқуқӣ ин мумкин аст. суд ҳуқуқ дорад то ҷазои пешниҳодкардаи прокурорро сахттар ва ё мулоимтар намояд. 22 бозингаре ки дар рӯйхат айни ҳол қарор доранд, истораи асосӣ байни онҳо Криштиану Роналдо мебошад. шумо мегӯед ки Роналдо дигар ба Ювентус чӣ дахл дорад? вале ҳамаи он бозингароне ки ҳамон замон дар дастаи Ювентус бозӣ мекарданд, эҳтимоли муҷозот шудан доранд. фарқ нест ки айни ҳол ӯ дар Арабистон бозӣ мекунад ва ё дар Мадагаскар. агар муҷозотҳои Роналдо яке паси дигаре давом ёфтанд гира, пас дастаи Ал-Наср ҳам то 500 миллионро танҳо ба хотири бурдани ӯ дар рӯйхати бозингарони клуб медиҳад. як моҳ ин муддати дароз аст. агар ба муддати як моҳ аз футбол Роналдоро берун кунанд, пас ин 4 бозӣ дар Суперлигаи Арабистон хоҳад буд. ин танҳо чемпионати дохилӣ, боз метавонанд дар ин муддат бозиҳои мусобиқаҳои дигар ҳам доир шаванд. ба ҳамин тамом бояд дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.